ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд ҳам мошинои наву нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои крамода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Дайво Мангус дӯстони азиз ҳастанд ки мошинои Дайво Мангус рӯй кардам. Гурзавои газел дӯстони азиз, Opel хетчбек солои нав ҳастай, бо Opel хетчбек солои 94 ҳастай ва солои 97 ҳастай. ва ҳастай Camry 2 ҳастай ки бо нархи арзон, Daiwo Matiz ҳастай ки бо нархи арзон, ВАЗ 2106 бо нархи арзон ҳастай, BMW B90 арзон ҳастай, Daiwo Lacetti ҳастай ва дута дигар сечка ҳастай. Сечкаҳои нархи 23000 сомон ҳастай ва нархи солои 98 ҳастай бо нархи 45000 ҳастай. Обшим бо мошинои советский сечка, Mercedes, Opel ва мошинои солои нав ва мошинои акселератораи Москва ҳам ҳастай. Обшим навори хубае. кадоми шумо махалли мошин дошта бошед, рӯй кунед дар WhatsApp, реклама мекунем ва курси имзо бошад 123 сомон. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошини фурӯшӣ маромад рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компания хубро ба шумо тавсия метавем. Компания пересечения граница ҳастай ки компания акай Парвиз таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. дӯстони азиз ки оптикоришон нағз аст ва мошинашон мошинаи комфортни замонавие. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, садовод, аэропорт гирифта ба самти Қазоқистон соқ саломат бурда меоранд. Инчунин ба забони узбекиро ҳам медонанд, забони урусиро ва забони тоҷикиро дӯстони азиз, ва мақсад ки айноми канали мо агар гап занем ба шумо арзон мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. одами боварӣ ҳастанд, мо ҳар каса тавсия наметавем. Компания акай Парвиз, компания боваринок, метавонед ки маълумотои пурраша гирем ва инчунин дар ҳуҷҷатҳои шумо агар камбудӣ бошад, бо мақсад ки ёрдами худшонам мерасонанд, метавонед ки ҳар рақамошонро занг занед, ҳар рақамошонро WhatsApp баста ман ба шумо тавсия метаҳем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки дар кузови хетчбек беҳтарин ҳолат. Opel Astra F дар кузови хетчбек. соли бори 1997 ҳастай ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошини бадрон, беҳтарин мошин, кондитсионерш кор мекунад яхай. ҳуҷҷатҳои мошин сонад то охири сола 4 та баллон, яъне ки пачка нео 90% аст, ҳамин сол гирифтагӣ ҳастанд. 4 та баллонои навгӯя мешавад 90% дӯстони азиз. 4 дискаҳои рамашка, салон тоза, чихолакҳои фасон, зимнӣ ва ледни задагӣ аст дӯстони азиз, яъне универсални чихолои қимат. ва инчунин кондитсионер як краскаш беҳтарин аст дӯстони азиз, ягон сарапӣ надорад ва инчунин чашкош варид надорад. мошин беҳтарин ҳолат. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ ки боз мегад муомила мекунем. ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дӯстони азиз. парамои рақамҳои TCL дастии ахираш 41 кор мекунад, WhatsApp ҳам доранд ва дуюмаш рақамҳои расти ахираш 2686 инаш ҳам кор мекунад, инаш дар WhatsApp доранд. ҳар рақамошон дар WhatsApp дӯстони азиз, яташ рақамҳои TCL, яташ рақамҳои Россия. 40000 мегад бо муомила дӯстони азиз, мошинча беҳтарин ҳолатай. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кондитсионер, ҳуҷҷат, баллон, салонамаш тоза. ина касе ки хетчбеки дастӣ мехарад барои мисол рафта омадан мисол мошинча тенҷ бадаем. маромад дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорен, ягон замин, хона, квартира, ягон аппарат, ягон маҳсул барои реклама кардан, маромад рақами мо дар болои видео ҳаст, 20 навр WhatsApp дорад, рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайк казем, наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дев мошини фурӯшӣ. Daiwo Mangus ҳастай дӯстони азиз ки бо нархи арзон. Daiwo Mangus соли бори 6 2000 сол ҳастай ки сӯзишвориш газ бензине, мотор 1.8 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то охири моҳи август дӯстони, то охири августай. 4 та баллон ҳолати корӣ, 4 диска, яъне хали светои сафед. нархи мошина мегад 13000 мегем, бо каунтар муомила мекунем. ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор дӯстони азиз. Daiwo Mangus 13000 сом дар ноҳияи Фархор ҳуҷҷат дорад, баллон ҳолати корӣ, светои сафед. ин ҳамин рақамҳои Россияи прамои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. кадом то ки мошинча мехарен арзон 13000 на дӯстони азиз, рақамҳои Россия WhatsApp дорад дар ноҳияи Фархор. мошинча хам мегад соза ягон камбудиша нафта, метавонед ки бо маълумотҳои пурраша аз худашон гиред маромад. ва кадом то ки дар ин навори мо дӯстони азиз мошини маҳқулӣ ки намеёбем ку дар комментари нависед кадом мошин ба шумо дар кор аст, кадом сол то чанд сомонам мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо ҳам
ялайки бепула дареқ надорем занен ва бозам мегем мисол хонаи заминаи квартираи ҳезваи алафаи мисол ягон чизи фурӯши либосаи мисол мошинаи хонаи мо реклама мекунем марамат дар рақамҳои ватсап мо рӯйкунем мо реклама мезанем ва дӯстони азиз навори моро падида ки чӣ мошине ки лозима нависе пешкаш мекунем мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки бояд тайга Opel хечбек ҳастае ки срочнаи бо нархи арзон Opel хечбек соли 2006 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин дӯстони азиз моториш модулаи беҳтарин состоянӣ ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири сола мегӯяд ҳуҷҷат дорад 4 та баллон дӯстони азиз 60% дӯстони азиз мегӯяд на наву на безеб 60-70% дӯстони азиз моториш ҳастаи хеле цветои вишнёви олучагӣ то охири сола ҳуҷҷат дорад нархи мошина мегӯяд 25000 мегӯем бо муомила мекунем мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи яъне ки тарафдори калхозобод мешавад ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ дӯстони азиз 25000 боз муомила дорад якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 97 кор мекунад дӯстони азиз дуюмаш рақамҳои Россия рақамҳои наша мегафон Тоҷикистон аст 40-45 инашта WhatsApp дорад ҳардаш рақамҳои Тоҷикистон дай ман фикри дига хел кардам ҳардаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон аст рақамҳои 45 да WhatsApp дорад Opel хечбек 25 та муомила дорад оиди мошин шумо агон маълумот хоҳед агон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани шумо фақат занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳанд ва арзон мекунанд лайкро занед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ гурзавои газел ҳастае баъдрон ки срочнаи бо нархи арзон гурзавои газел соли 2006 1997 сӯзишвориш газ бензин мотор 400D коробка механика ҳолати мошин мегӯяд нахадуай 4 та баллон мегӯяд навай мегӯяд ҳамаи сезон мегӯяд задаги аст 4 та баллон мегӯяд нав астае мотор соз кузов тоза мошин мегӯяд нахадуай 90 сол гурзавои газел мегирӣ фақат бораи тарбуза мекашӣ мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомон ки бо муомилаи хубам дорад гурзавои газел 97 сол 25000 сомон аст боз муомила дорад ҳар ду рақамҳошон кор мекунад рақамҳои 14 да WhatsApp-ош ҳаста 24 соат кор мекунад метавонед дар рақамҳои WhatsApp-ош ёки дар рақамҳои дастишон муроҷиат кунед мошин дар қумсангир 25000 марамат занг занед бо арзон мешавад срочна ва дӯстони азиз шумо дар ягон мошини фурӯшӣ бошад ягон хона замин квартира ягон маҳсулот дорем барои фурӯшӣ марамат чизе ки боша рӯйкунем мо реклама кунем WhatsApp мо наҳа дар боло 20-24 соат кор мекунад ва хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо ялайки бепула дариқ дорем ҳозир занем ва силкаи навори моро дар телеграмтон дар WhatsApp дар рафиқотон хоҳиш ки силкаи моро падисаш кунем ва чӣ мошине ки ба шумо дар кор аст дар комментария мо нависем мо дар видеои оянда бари шумо пешкаш мекунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки BMW 3 Series ҳастае баъдрон ки BMW 3 Series соли 2006 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гази Евро 4 ҳам дорад гази Евро 4 моториш мегӯяд соз ходовой мегӯяд 100% ҳама ҷош мегӯяд созае нархи мошин дӯстони азиз 14500 сомон мондиянд акид намедонам ки дигар чӣ расход дорад нагуфтиянд лекин нархи бениҳоят арзон 14500 BMW 3 95 сол ина рақамош астае мақсад дар пои видео ягон саволто моша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар шумо фаҳмидан фақат занг занед инам хали мошинои арзон хоҳем ки мисол дар мо ки дар канал монем фақат дар комментария нависед ки инам хали мошин ба шумо лозим астае ва бозам такрор шавад лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз мошинои дар комментария нависед мо пешкаш мекунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Chevrolet Lacetti дӯстони азиз яъне ки Chevrolet Lacetti светои сафед нархи арзон соли 2006-2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд моториш сӯзад дӯстони азиз краскаш мегӯяд бад нестае аккумуляториш мегӯяд пачкае ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз буштаги астае нархи мошина мегӯяд 21000 сомон гуфтаистиянд камтар арзон мекунад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз 21000 2005 сол Lacetti дӯстони азиз светои сафед оидаи мошин шумо агон маълумот хоҳед агон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани худтон маҳрамат дӯстони азиз рақамҳои поёмда занг занед маълумот чагирен то қад сумми хӯлай мегӯяд илтимос беҳуда нороҳат накунед фақат
خریداری کنکریت و سومی наличкати. اینا معلوماتش گفتیم میتونید که باقی مونده معلوماتش خودتون زنگ زده گیرید. مگذاریم با هفتم ماشین فروشی. ماشین فروشی هست که واز 2106 سال باری 6 1982 سوژفورش گاز بنزین موتور 1.3 لیتر коробка مکانیکی ماشین میگه نخدوهای ماشین سوزه میگه میگیری فقط های میکنی راست خودشان نگفتیم. نرخ ماشین میگه 7500 سومون گفته با ارزان میشد. ماشین این حال قرار داره در اسفاره دونه یعنی که تراتور شهر خوجان در اسفاره 7 سومون است باز معامله دارد. این رقم‌های تیسیل صاحبشون رقم‌های 67 76 کدامشون که کنکرن خریداری که باشین مرامت میتونید که معلومات‌های عمیق و پراشه گیریم. لایک بزنید نواراتتون تا آخرش تماشا کنید. مگذاریم با هشتم ماشین فروشی. ماشین فروشی هست که مرسدس بنز کلاس عزیز سچکا سال باری 6 میگه 1998 سال سوژفورش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробка مکانیکی гази еврочорон азиз дорад. газ бензин ҳардаш кор мекунад. дӯстон аз мошин соза мегӯяд объём ниятатон азиз хеле хуб маълумоти пурраша мегирем. нархи мошина мегӯяд 45000 сомон мондиян хеле нашуд арзон ша ягон чи нагуфтиян. электропакет дорад центра замоктон азиз моторш соз мега масъала намехӯрад дуд намекунад мегӯяд. хеле маълумото балонша мега ҳолати кория мошин дар шаҳри душанбе нархи 45 та фақат барои одамони конкретна харидор алиш намешад. то қад суми холия мумкин нархи ахиро муша мумкин ягон сумша гузара мошин дар душанбе фақат конкретна беҳуда мегад нораҳат накунед чунки одами мақсад кор доре мегад барои одамони харидор конкретна кадоме ки успеҳ кард мошинчара харидагира марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. дайво матиз асай бадрон ки светои мета серебристе соли бори 6 1999 асай ки сӯжфуреш газ бензин объём моторш 0.5 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% мега хеле ҷои хеле краскош ҷош ҳарҷоҷо камкам сарапина дорад ки хеле сӯзае. 4 та балон мега нав хадавои нав мотор мега 100% ягон камбудӣ надорад. салоншам тозакай قایم کامتری خیلی ملیچوفکا کور دارد تو عزیز تلاش دارد. نرخ ماشین میگه 12000 سومون گفته چن ارزان میشود. ماشین نیهول قرار دارد در شهر تورسون زودکی ریگاردم 12000 معامله دارد. اویدی ماشین شما اگه معلومات خوین اگه سوالی زیادی باشه برای فهمیدن خودتون مرامت شما زنگ زنید معلومات گیرید. و شخصانی که ماشین فروشی دارن که خانه زمین کوارتر خانه که در فروش رقم موندن مرامت در رقم‌های بلوبدا 2020 رو یکنین واتساپ داره تلگرام ایمو رو یکنین реклама мекунед. лайк аз навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки мерседес бенц класс сечка димаш ки бо нархи арзон соли бори 6 1993 ҳастае ки сӯжфуреш газ бензине мотори 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созаи гази еврочорам дорад. аз мошин то қад суми хӯрия мегад алиш палиш намесонад элегантае 1.8 мотор гази еврочорам аз мошин اینم خیلی سستنی. نرخ ماشین میگه 23600 موندیان صاحب. نرخ ماشین قریب کی 23000 سومون است قرار داره در نویای وقشتا. خب دیسکاپیس کردم خیلی سویتو ماشین نرخش ارزانده ارزانه تونه رقمش رو میگفت کدومش ممکن میخرین مرما زنگ زنید تا قسم میخوله و دوستان عزیز صاحبش هم خیلی گفته که التیموس بهوده زنگ نزنید فقط کنکرت یکی ماشینای سال 98 نیست 93 دوستان عزیز خیلی نرخش داره арзандаи марамат агар шумо ки мехаред марамататон азиз маълумотша богирин. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастае ки бо нархи арзон сирот шуда то қад суми холӣ. Toyota Camry 2 соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сӯжфуреш газ бензини объём мотораш 2.4 литра коробкаш механика аст. яъне Camry 2 механика светои сафед мошин кондитсионер электропакет дига комфорто. нархи мошина мега 70 та гуфтасиям бо муомила дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор дадсон азиз. нархи мошин 70 та бо муомила дорад. коробкаш механикаи мошина мега сайсенич созае. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона шумо конкретна ки харидори аниқ ки бошед марама занг занед маълумоти пурраша аз соҳибашон азиз гиред. агар бозам мегем азиз коробкаш механикаи бад фикр кунед ба занг занед. шумо дан боша мошини фурӯшӣ хона замин квартира марама дар рақамҳои боло буда 20 ро кунем мо 24 соат реклама мақсад ки мекунем
خب این بود نوار امروزه ما تا ویدیو آینده.